ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш дар турнири UFC 267 муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Ли Ҷинглианг баргузор гардид ва ҳозир мо обзори ин муҳорибаро пешкаши шумо мекунем ва шумо мефаҳмед ки дар ин муҳориба ки ғалаба ба даст овард. Хотиррасон мекунем ки дар ин муҳориба Ҳамзат Чимаев бо рекорди бебоғ 9-0 баромад. Рақиби ӯ Ли Ҷинглианг дар рейтинги вазни нимёнаи UFC дар ҷои 11-ум қарор дорад ва бисёриҳо боварӣ доштанд ки маҳз ана ҳамин рақиб барои Ҳамзат санҷиши хеле хуб мешавад. Якм раунд сар шуд ва аллакай аз оғози раунд Ҳамзат Чимаев рақиби худро ба замин афтонд ва дар замин ӯро назорат карда ба ӯ зарбаҳои хеле сахт мезад. Ли Ҷинглианг ҳар гуна мехост ки аз таги Ҳамзат Чимаев ба по бархезад, аммо Ҳамзат Чимаев ӯро хеле хуб идора мекард ва ягон кор карда намемонд. ҳамин гуна Ҳамзат Чимаев ба Ли Ҷинглианг зарба зада гардани ӯро гирифт ва хост ки ӯро нафасгир кунад, аммо варзигари хитоӣ тоқат кард ва ҳатто ба довар чашмак зада ишора кард ки ҳамаш хуб аст. вақте ки Ҳамзат фаҳмид ки приёми ӯ на он қадар сахт аст, ӯ дарҳол приёми худро иваз кард ва ба дасти дигари худ ӯро нафасгир карданро сар кард ва баъди якчанд сония варзигари хитоиро хоб бурд. ҳамин тариқ Ҳамзат Чимаев дар якм раунд ғалаба ба даст оварда рекорди худро 10-0 кард. дӯстон, муҳорибаҳои пурраро дар телеграм канали мо тамошо карда метонед. ссилкаш дар якм комментарий закрепид шуда. дар навори навбатӣ вомехӯрем.